Пашка чӣ хеле? Ассалом. О, алейкум. Я уход мекашам. Биё, Чага я? Телефони кисега бизан вақта окатта шайтон чи файрат накард. Дафка усул. Ё хола. Ду дасткати бикап ки оката ма хунук меша. Тез тез. Амон тез хунук шава ки бихрум нас. Не, пастарака дига одама чи? Дига. Ира бикап ки овшид. Компот. Чанд пулай? 50 хи? 50 те. Додамаш ба фикрам. Хола пул додам? Ма, ҳо, додӣ. Ҷурғотуш дар ҷой? Сабр кунед. Оста, оста, оста. Холаҷон, чӣ ғалти? Намедонам. Мегӯм и гӯшти ёш, гови ёша ё ки пир? Хола ноном додӣ ё ки ҳамҷа бигирам? Ин ах нон устала нигаҳ кун. То ки нарезем устала. Сараса ма нашидам. Хола телефон бигир, шайтона пеш кун. Другой сейчас это фотку я поменяла. Ана ки? О, навбати ки? Я за ним. Держите. Арзго и Якуб нержите пестара 2 метри устала хушру буд.